Милитсияи ноҳияи Масчо аз содиршавии ҷинояти одамкушӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти обурдони ноҳия хабар медиҳад. Диловар Хуҷа Тураеви 23 сола сокини ҳамин ҷамоат дар пояи хусумати шахсӣ ҳамдаяи худ Амирбек Исломови 33 соларо бо истифода аз олоти табар қасдан аз ҳаёт маҳрум намудааст. ҷасади марҳумро милитсия аз дохили чоҳ берун овард. ҷузъиёти ҷинояти бераҳмонаро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. хеле дарднок аст вақте нафареро аз неъмати барқарорнашаванда ҳаёт маҳрум месозанд. сокини деҳаи обурдони ноҳияи Масчо Исломов Амирбек Ҳайдаровичи 33 сола аз ҷониби рафиқ ва ҳамдеҳаи худ Тураев Диловар Хуҷа Қозиевич соли таваллудаш 1997 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчо бо истифода аз олоти табар ба ҳалокат расонида шуд. Хабар медиҳад милитсияи ноҳияи Масчо ҷинояти бераҳмона санаи 9 декабр тахминан соати 22 содир шуда вақте маълумот дар хусуси бедарак шудани ҷабрдида Исломов дастраси милитсия гашт, баъди 5 рӯзи ҳодиса дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ одамкушӣ ошкор ва гумонбари ҷинояти қасдона Диловар Хуҷа Тураев боздошт гардид. Ман Исломов вақте ки дар Москва як сол боз кор мекардем. Дар онҷо байнамо ҷамъ муноқиша шуд. Баъдан аз телефони ман расмои оилам гирифта фотошоп карда мана шантаж кардан гирифт. ҳар хел условияи худаш мондан гирифт. Баъд дар онҷо бозам мо вай карда маомилӣ кардему то Тоҷикистон омадам ман. Баъдан дар моҳи сентябр омад. Боз дубора сар кард ҳамин корро шуд ки бозам ҳамин шантаж кардану мана ҳар хел условия монд, ҳар хел виё монд ки ман тоқат накарда. ҷинояти махсусан вазнин дар заминаи хусумати шахсӣ содир шуда гумонбар шуда баъдан бо мақсади рӯйпӯш кардани кирдори ба ҷомеа хавфнок ҷасадро ба чоҳи об партофтааст. То рух додани ҷиноят Тураев барои содир намудани он тайёрӣ дида баъдан шаҳрванд Амирбек Исломовро барои гуфтугӯ даъват намудааст ки далели қасдона будани кирдори ӯст. вақте ки шумо ҷиноятро содир мекардед ягон нафар шуморо ҳамроҳӣ мекард? Не, танҳо худам будам. барои содир намудани ҳамин ҷиноят шумо чӣ омодагӣ дидед? табари хуҷигиро аз хонаи худам гирифта пешки тест кардам ва дар қабати корки худам мондам. пешки баромда сари раҳ тайёр шуда. яъне ҳамин хусумати шахсӣ шуморо водор кард ки ҷинояти вазнин содир? дигар омилҳои ба содиршавии ҷиноят мусоидаткунанда дар рафти тафтишоти пешакӣ муайян хоҳад шуд. гумонбаршуда ба гуноҳи худ иқрор ҷасад дарёфт ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.